Алайкум тамошобинони ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз қарор дорем дар бозори Корвон, дарвозаи шаш, сеюм қатор. Чӣ ки шумо гап зада будем, ки посудора съёмка кунем, мо омадем як ҷо посудора съёмка мекунем. Ҳозир ина барои шумо маълумот метиҳем, обзор метиҳем, нархоша гап мезанем. Посудои новинкара ҳати нархош ина як бор шумо тамошо кунем. Посудои новинка омагиай. Ҳозир савдогар барои шумо гап мезанад, нархи навоша. Вақте ки розӣ мешавад, мо номери телефонша мемонем, шумо занг мезанед. Доставка ҳам дорад, тарафи Россия, Германия то Австралияра доставка ҳаст. На марҳамат, тамошо кунем. Шумо дар бораи шумо ки гап задем, мо ҳамин дукона гап задем. Дукон рақам надора, дукон рақам надора, не ки номери телефонша мо мемонем. Шумо метавонед, ки занг бизанед, ҳамин бегаҳ пагаҳ биен, харидорӣ кунед. Ҳам бачаҳои Россия, ки моро занг зада будем барои посудаи, на марҳамат, нигаҳ кунед, ин чизои новинкошонай. Ана ки биё гап за, брат, нархоша, нархоша гап зан. Нархи ҳамин посуда чанда? 650 сомон. 650 сомон. Ҳами панҷта чӣ дора? Қандгиракай, чиай? Ин донагиракай. Ин донагирак будастай. Нархаш чанд? 650 сомон. 650 сомон. Чӣ шумо дар видео мебинед? Инаиш қандгирак. Ҳозир бемайва хушрӯ обзор кунем, ки хушрӯ бутова тамошобинона хушрӯ маълум шавад, ки чӣ хелай. Анаи дига сорташ нархаш? Қандгирак 780 сом. 780 сомон. Пештар инаиш будаст донагирак, мағзи чағз мегирӣ. Ана иша ки гирифтӣ, қанд, қанд, ҳар намуд қанд, қанфит мегӯянд баъзе ҷода ам боша, бо дар ин мегирифтам. Анаки нархи иш чандай? Нархи анами? 780 сом. Ҳамин чизе ки дар экран мекунед, нархаш 780 сомон. Анаки як бор бардору, баъд монуш. Ина дигариш чиаи? Инам қанд. Ана ишам қандгирак, номаш чиайра? Ранги? Қандгирак. Қандгирак буда, вале номша наёфтан, номша мемонанд. Ира обязательно ном мемонанд. Айнаям панҷта чи қандгирак дора. Фигураш бо вообще дигаи, дизайнаш. Нархаш? 750. 750 сом. Ами сета шумо дидесен, ами новинка. Ана чул дорӣ, ки боша нишон додам, бигирӣ. Ана и чанда, ака? Ана бардор. На чизе ки бардошта, ки шумо мебинед? 250. 250 сомон. Сета тарелкача дора. Инаиш. Инаи бо инаи, инаи формаш ҳаста, ин нархаш? 210 сом. Инаиш 210 сомон. Ана як дига аҷоибот ҳаста инаиҷада, агар шумо битонед амро бардошта нишон дода. Ина посудаи бо новинка, я? Бале, ин новинка. Нархаш чанда? 480 сомон. Нархаш 480 сомон. Бале. Ана ин мевагиракшон. Ана ин мевагирак будастай. Нархаш чанда? 430 сом. 430 сомон будай. Мевои ҳар хела мемонӣ. Анаи чи, лодка меган, айда? Иная лодка. Лодка. Лодка ҳастан, ина хеле. Ина ҳуйша, я? Ё ҳуйша? Бале, ин ҳуйша. Ана. Лодка иҷа як чорта тарелка дурунша дора. Беҳад фасон будастан. Мевагиракаш. Ина мевагирак, ин комплекта, на? Ин комплект, ина ин донагирак, мевагирак, қандгирак. Се чиза, я? Ина нигаҳ кунед, ки ҳам и қандгиракай, инаи мевагирак, ина нигаҳ кунед шумо як боришон, ина мевагирак, ана иш қандгиракаш, ана иш, анаи донагирак. Комплекс чанда? Як донаш 180. Не, комплекс чанд мешавад? Комплекс 1100 сом. Комплект 1100 сомон мешавад. Ина як дига чи? И чанда? Ин 220 сомон. Бумонушда май бар съёмка кунам. Ина 230 сомон. Ана дар бораи инаи шумо маълумот гирифтем, бо ма айдуртар местам, шумо хуштар бибинед. Не, надодем. Кадом ина майдак, ҳа? Инаи майдак чанд? Бози рамет нишон. И чанда? И қошиқ, қошиқ монак будай, 200 сомон нархаш. Майкош нишон мекунам. Ана ира нишон додем? Не, а? И чанда? Ин мевагирак? Мевагирак будааст. Ана мевагирак тораш мете 650 сомон. Ина ҳаст ай боиҷада я мевагираки дига нархи 650 сомон. Хай, дар бораи иё маълумот гирифтем. Биёршон, биёр, биёршон ака. Ин чанда? 230 сом. 230 сомон. Дона гирад. Дона гирад. Ина қанд гирад. Ана биё, айра бирем, баъд рафтан мегирем, биё. Метавонӣ? Ина қанд гирад. Ина қанд гирад, ко? Чанда? 250 сом. 250 сом. Ина будура 230 сом. Ина иш экран дан бибинед, ё 230 сом. Ина мева гирад. Ина мева гирад, нархаш 170 сомон. 170 сомон мева гирад. Ина иш. Мазур бин. И чанд самида поинтар фуро. Ки май торш бигирем. Инаям беҳад хушрӯ даста. Ай торш хеле гул дора, ай ду тарафаш. Ай ду тарафаш гул дора. Нархаш 160. 160 сомон. Пашти ҳамаша ина мо маълумот додем шумо до. Ина бо ду таи дига иҷода будаста. Ина и панҷта я? Чорта. Чорта чӣ дора? Тарикача дора? Нархаш? 280 сом. 280 сомонӣ. Ина ҳоз бо мо мерем, иро нишон метиҳем шумо. И чанда яка? И 400. Ина и нархаш 400 сомон. Ана и донагирак. Донагирак чанда? Донагирак 290 сомон. Ана ки сар мекунем айнаи чизакот, ай қушқот сар мекунем, биё сар кунем буда. Якта якта гуфта рафтан мегӣ. Қушқо чандиян, вилко чандиян? Қошиқ як сум боло. Як сомон боло? Як сум, вилкачам як сум, қошиқча як сум. Ина ё ҳастан се сума. Ин се сум қошиқаш. Иш қошиқчаш давони сум. Баъд ин ҳаста панҷ сума. Вилка панҷ сум, қошиқ калон панҷ сум, қошиқча чору ним сум. Баъд наборо. Наборо чанд? Якта якта бардор нишон. 180 сомон. 130 сомон. Ина 12 таи дорам. 12 қошиқ, 12 вилка охилия 240 сомон. Материалшон нағз, а? Материалҳои нағз, бале. Ва дора уна ина 12 тагай 200 сомон, 200 сомон. Қошиқҳо арзонтар. Ана ки биё аки чиро сар мекунем, не юра. Ина хелиро гап зан якта якта. 6.5 сомон тарика барои чин мучин, размери майдатар. Размери калонтариш 7 сомон. Косаш 5 сомон. Чини 5 сомон. Пиёла 3 сомон. Пиёла 3 сомонӣ. Чойникаш ай 40 сом боло, чойникоям сафед. Ина чойнико 50 сомон. Ахи нигинадор 100 сомон. Бояд бариситар биё. Нигинаша бина. Ина бина нигинаша ки нархи чанда? И чойник ай 100 сомон. 100 сомон нигинадор, а? Бале. Пиёлаш 20 сомон, косаш 28 сомон. Косаи нигинадор ай? Бале. Нигинадор ай? Ина косаш ҳам нигинадор, донаш 28 сомон. Ами дукон нисбати дигар дуконҳо арзонтар ай. Совет метавонам ки амиҷа биён шумо харидорӣ кунед. Иҷада бо дора инаира чӣ мегӯянд? Дегои чӣ? Керамика. Нархош нагап зад, чӯ кани? Чӯ қат нишон бите, чӯ қати чӯ. 6 литраш. Чӯ дорӣ нака? Не, не. 6 литраш ҳастай 180 сом. 8 литраш 230 сом. 12 литраш 350 сом. Дегои керамика. Дегои керамикаи тоза. Ана. Чиро гап задӣ? Не сатилора. Набори сатил 280 сомон, набори як сатил, як карбо, як кружка, як карсон. Инамия? Инами ҳамаш комплект, якта сатил, якта чӣ? Я набориш 280 сомон. 280 сомон. Инаи чиро нақшна гап занӣ нака? Термосо. Термосо. Нишон додад. 130 сомон, 120 сомон, баъд ёш 80 сомони сафедои на. Ё 80 сом, ё 120 сомон. Набори кафгир ай 110, ай 80 сом боло ай 110, 180. Кафгир, а? Бардор нишон те. Бардор. Ҳамаша дошта ин ҳамиҷада ира хай бигирем меша. Я бигир ҳамон пластмассаша. Пластмассия? И пластмасса барои нам дегои керамика. Барои дегои керамика. Барои дегои керамика. Ин набори корча қати кафир палфир 400 сомон. Ин ҳами набори корча 400 сомон. А ишам 400 сомон. Ин иш 200 сомона дар экран мебинем. Ана иш нархаш чанда кафгир набор? 180 сомон. Инак касе ки хоҳишманда, мо номрои телефона мемонем, доставка ҳаст, миксер дора, ҳама чиз дора. Бо шумораи ояндашта дар бораи ё мо ба шумо маълумот метиҳем. Боқӣ сарбаланд бошед, подписаться кунед, лайка фаромӯш накунед. Номрои телефони фурӯшандаро мемонам, дар саршавии ҳамин видео мемонам.